ассалому алайкум дӯстони азиз, созе нағзен саломатиё хубай. Имрӯз навори мо аз бозори Корвон тарафи Пажарка бинои Корвон Сити якумошона магазини арзон китс пешниҳод мешава. Марҳамат духтаро, иҷада аксияҳои зур рафтаста, озмаш мода гап мезанам. Ина духтаро, дер намонен. Касе ки аз анаи мошинои якта харидорӣ мекунад барои фарзандош, ана ин намуд мошинча Падарка. Бинен чихе беҳтарин акция барои фарзандои шумо шудагиай. Биёен, дер накунен духтарако. Доставкаам доранд. Инчунин метавонен нависен шона шумода доставкара фаҳмонанд. Нархи мошинашон айчанд сар меша? 850 сом. Аз 850 сомон сар мешава. Аз ҳама қиматаш 5000 аз ҳама қиматаш духтарако 5000 сомон. 5000-аш иҷада нест барои ваё беҳад калонан, хушруван. Мана марҳамат метавонен ки омада ай пеш бинед ё ки дархост кунед. Беҳтарин мошинчора бо нархи хуб пешниҳод кардагиянд. Бо Падарка дора диден. Мана хушру интихобаш хеле зиёд. Инчунин духтарако бисёр пурсиданд ки шезлонг биромадагиай ёзи шезлонг нишонтиен. Ино доранд, чанд модел доранд бо анавай шезлонгай. Кудаки навзода мемонен хидаш кататса мекна. Чӣ мекна? Ҳам шиштанак меша, ҳам кобра. Ина диден духтаро, ҳам шиштанак мештай, ҳам хеле кудакои майдада хобравак. И бо моделҳои зуруш. И нархш чандай? Нарх 650. 650 сомонай. Ёзи бо я модели дигаш ҳастай. Уш чандай? Мақсад рози байша сабира накард. Инаи. Успех накард. И шезлонги механический. И чанд смай? Инаи 150 сомон духтарако. Мана барои кудако беҳтарин. Туҳфаам бурданӣ бошед. Мана 150 сомонда анами намуд шезлонг баред. Беҳад хирсанд мешаванд барое ки ози ҳама амира истифода бурдаистай. Модаро ҳама розиянд. Ана баъд иҷада шумо коляскаҳои фасон меёбен. Коляскаҳошон нархошон аз чанд сом? Аз 500 сомон то 3,5 сомона коляска ҳастай. Дар ҳақиқат ҳам коляскаҳошон хушрувай. Ҳар ҷода намеёбед ин намуд коляскаҳора. 3,5 сомонаш 3 будай духтаро. 360 градус то мехра. Ҳам нигоҳ кунен чӣ дора. Мана автокресла дора худашда, сумка дора. Бинен духтаро, автокресла дора. Ана ин коляска хичай. Бо ин хеле прогулочный вай дора ранги шезлонга. Хулоса сета чиз дора 3,5 сомон. И сафед чанд смай? Сафед 2000. И 2000 сомон иша бинен. Ҳама коляскаҳошон хушрувай бовар кунен. Качествоштам гап нестай. Медонам ки бисёриё интихоби зиёд мекованд ки аз байншон баъд якта хушрӯша интихоб кунанд. Марҳамат инами магазини арзон китс биёен духтаро. Интихобшон беҳадам бисёрай. Бинен коляскаҳошон беҳтаринанд. Ҳам аз рӯи качестваш ва ҳам аз рӯи моделош. Мана сабаби ҷо кам буданаш качеликҳои электрони кам сабират кардагем, леки вариант бисёр. Инчунин качеликҳои электрониам доранд. Ино ай чанд сум сар меша? Нархошон аз 850 сомон сар мешава духтаро. Инами качеликҳои электронира интихобшон зиёдай. Аз сабаби ҷоншон ки камай ҳамаша сабират кардагӣ нестанд. Леки шумо биёен, шумода сурат вариантоша нишон метиҳанд. Ба ҳазур бо метавонед ки тамошо карда интихоб кунен. Ана баъд бо прогулочный коляскаҳотон ай чанд сума сар меша? Аз 500 сомон сар мешава. Сифатҳои хуби хуб. Мана сифаташон дар ҳақиқат ҳам хушрувай. Бо хутон як борак биёен ай пеш бинен ҳатман. Мана духтаро хушругиша бинен. Ами 500 сомон будай. Диден? Беҳтарин вариант. Мана зимни чухол дора бо. Марҳамат биёен беҳтарин нархай. Бо анами нархҳои арзон харидорӣ кунем. Анаи вариантам 500 сомонай. Мана аксияда 500 сомон кардан. Бо метавонен ки хушрӯ када ай пеш бинен. Мана диде хушрӯ. Ана баъд хадунок доре на? Хадунокотон ай чанд сума сар меша? Аз 180 сомон шумо хадунок меёбен. Хадунокошонам беҳад бисёрай. Мана моделҳои ҳар хелаяй.
диден якта сабра кардагӣ ҳама расветҳош аст. аз ҳар як модел бо чандтаи расветка доштиян духтаро. чӣ хеле гуфтем аз сабаби ҷошон ки майдаяй, мисол ҳамаш боршон ки бисёрай, ҳамаш ҷо намегира. мана шумо метавонед дархост кунед, шумо да доставка мекунанд чӣ цвете ки маъқулайтона. баъд духтаро столчик барои кормиления приста будан. И чанд сумай? 850 сомон. мана мана королевскиш будай зуруш хушрубуш. бо чанд сумаш доред ай ҳами? ай 400 сомон ҳами столчик буда барои кормиления сар мешава то 850 сума. айда қимат ҳам астай, лекин ами 850 сумаш духтаро хушру королевский ба қувват инаи бу кожаный. бана шиштанакаму хобравакам дута поднос вариантҳои беҳтарин дора. бо шумо нависен, бо шумо да хушру када савдогар худаш мефаҳмона. мисол як бор дигар такрор мекунем духтаро. иҷа бозори корвонаи тарафи пажарка бинои корвон сити якум ошёна магазини арзон китс. ана баъд бо вай доранд самакатҳои хушру доранд. самакататон чандияд? самакат аз 150 сомон сар мешавад. мана иҷа электронишам ҳастай. бо метавонен электрони ҳам барои калоно ҳаста, ҳам барои кӯдако. мана ба ҳазур бо нависен. мана электронни детскиш. мана се чарха. хулас биёен бо беҳтарин вариантҳоро аз иҷа пайдо мекунен. духтаракои на шезлонге ки нишон додем инам хеле ай ҳами буда арзон 100 шамбу 650 сум электрони. и 650 сомон электронишай. ана шезлонги арзонша нишонтон додем. хулоса 150 сумашам ҳастай. мана биёен бо айпеш борошона бинен. бо ҳамин навори мо ҷамъбаст мешавад. хайр саломат бошед духтарако.